пас аз имзои фурӯши барқ ба Толибон, лимити барқ дар Тоҷикистон бекор шуд. синни даъват ба артиши Русия то 30-солагӣ мешавад. дар Қазоқистон мақоми сенатори фахрии Нурсултон Назарбоев барҳам дода шуд. раис ҷумҳури Тоҷикистон ба ширкати барқи Тоҷик супориш додааст, ки маҳдудияти барқрасонӣ аз байн бардошта шуда, аҳолии кишвар шабонарӯзӣ бо барқ таъмин карда шавад. гуфта мешавад, фармони Эмомалӣ Раҳмон дар пайи бориши барф ва сардиҳои рӯзҳои охир содир шудааст. телевизиони Тоҷикистон дар гузорише, ки дар ин бора нашр кард, таъкид мекунад, ки аз 11 январ маҳдудияти барқ дар кишвар пурра бардошта шуда, аҳолӣ шабонарӯзӣ бо барқ таъминанд. раис ҷумҳури Тоҷикистон қаблан дар маҷлиси охири ҳукумати кишвар дар соли 2022, ки рӯзи 29 декабр баргузор гардид, ба масъулин супориш дода буд, ки аҳолиро бо барқу гармӣ таъмин намоянд. аммо ин фармони Эмомалӣ Раҳмон ҳам зоҳиран барои рекламаи худаш буд, ки амалӣ нагардид. қаблан сардиҳо, ки гӯё дар натиҷаи он обҳо ях мебастанд, яке аз сабабҳои ҷорӣ шудани лимити барқ мешуд. аммо ҳоло масъулин иддао доранд, то ин замон бо сабаби норасоии мавсими захираҳои обу энергетикӣ, ки аз рӯи ҳисоби мутахассисон дар давраи тирамоҳу зимистон ба қадри зиёда аз 1 миллиард киловаттсоат пешгӯӣ шудааст, маҳдудиятҳо ҷорӣ шуда буданд. ва баробари фаро расидани хунукиҳо ва фармони раис ҷумҳур, маълум шуд, барқ ҳатто дар сардиҳо ба кулли кишвар мерасад. барқи тоҷик моҳҳо маҳдудиятҳоро эътироф намекард ва мисли ҳамеша баҳонаи таъмири хатти интиқолу трансформаторҳоро меовард. аммо Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронияш назди роҳбарону фаъолон ва сокинони шаҳри Норак эътироф кард, ки дар кишвар лимити барқ вуҷуд дорад, аммо онро муваққатӣ хонд. гуфтанист, бештари фармонҳои Эмомалӣ Раҳмон популистӣ ва барои бинандагону шунавандагони ахбор аст ва дар аксар ҳолат иҷро нашуда боқӣ мемонад. гоҳе барои чанд рӯз иҷроӣ шуда, баъдан ба ҳолати пештара бармегардад. имкон дорад ин фармони раис ҷумҳур ҳам популистӣ бошад ва ба зудӣ аз маҳдудиятҳо дар саросари кишвар дубора садоҳо бархезанд. синни даъват ба артиши Русия мумкин аст зиёд карда шавад, аммо барои гузариши пурра ба низоми нав 3 сол лозим будааст. тавре парламентская газета хабар медиҳад, Думаи давлатии Русия мехоҳад қонунеро содир кунад, ки афроди то 30 сола ба артиш даъват шаванд. Андрей Картополов, раиси кумитаи мудофиаи Думаи давлатӣ гуфтааст, ин ташаббус метавонад аллакай дар доираи даъвати баҳорӣ дар соли 2023 амалӣ шавад. ба гуфтаи вакил, шаҳрвандони то 30 сола метавонанд ба зудӣ ба комиссариятҳои ҳарбӣ муроҷиат кунанд, аммо ин як қатор тағйиротро дар қонунгузорӣ тақозо мекунад. Картополов қайд кард, ки раванди баланд бардоштани синни даъват марҳила ба марҳила сурат мегирад ва барои гузаштан пурра ба системаи нав аз 1 то 3 сол давом мекунад. зеро ворид намудани маҷмӯи тағйирот ба қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ зарур аст. ёдовар мешавем, ки пешниҳоди боло бурдани синни ҳадди аққали даъват аз 18 ба 21 ва ҳадди аксар аз 27 ба 30 дар охири соли 2022 маълум шуд. ҳамчунин дар назар аст, ки иқтидори қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Русия то ба 1,5 миллион нафар ва хизматчиёни ҳарбии шартномавӣ ба 695 000 нафар расонида шавад. раиси Сенат палатаи болоии парлумони Қазоқистон Мавлен Ашимбоев ба хабарнигорон гуфта, ки мақоми сенатори фахрӣ, ки қаблан ба президенти нахустини ин кишвар Нурсултон Назарбоев дода шуда буд, беэътибор дониста шуд. гуфта мешавад, бо дар назар дошти он, ки моддаҳо дар бораи мақом ва ваколатҳои президенти нахустини кишвар аз конститутсия хориҷ карда шудааст, мақоми сенатори фахрии Нурсултон Назарбоев беэътибор шуд. ёдовар мешавем, ки палатаи болоии парлумони Қазоқистон рӯзи 30 майи соли 2019, замоне ки Дариға Назарбоева, духтари Нурсултон Назарбоев, раиси сенат буд, ба Назарбоев мақоми сенатори фахрӣ дода шуд. тибқи ин мақом Назарбоев метавонист дар ҷаласаҳои палатаи болоии парлумон ширкат кунад.